шаҳноза ҳамроҳи дугунааш ҳамарӯза аз назди ин бинои нимсохт мегузаранд. ӯ дар синфи шашум мехонад ва замоне ки ба синфи як мерафт, сохтмони ин биноро шурӯъ карда буданд. он вақт бо тантана гуфта буданд ки ба зудӣ мактаби нав дарҳояшро боз мекунад. шаҳноза орзу дошт дар ин мактаб таҳсилашро идома диҳад, вале бо гузашти 6 сол низ сохтмони мактаб ба анҷом нарасид. шаҳноза ва ҳамсолонаш ҳар рӯз беш аз 1 соат роҳро тай мекунанд то ба мактаби деҳаи ҳамсоя бирасанд. خانه‌مان از مکتبمان در مکتب رقم 25 اسرائیل خیلی دور است. من از ساعت 12 از خانه میبرایم تا ساعت 1 یا 1:30 در مکتبم میرسم. маҳаллаи истиқлоли шаҳри ваҳдат ҳудуди 3000 хонавода дар ин деҳа ҳамарӯза фарзандонашонро барои таҳсил ба маркази шаҳр ва деҳаҳои атроф мефиристанд. ними талабаон шуди боло меро нимш иҷа нимш зиёд амураи поиз поён мисол дар район мехонанд. кӯдако пул сарф мекунанд мероанд мехонанд. мактаб ки нест дар ин мактаб 3-4 баҳс мехонанд. бо мадади сармоягузорони араб дар ҳаҷми 12 миллион сомонӣ барои ин деҳа бояд мактаби 3 ошиёна месохтанд. баъди бунёди ошиёнаи якум сохтмон дар ин ҷо боз истод. дар раёсати маорифи шаҳри ваҳдат гуфтанд, баъди аз худ кардани 1 миллион сомонии маблағи ҷудошуда аз тарафи пудрачии тарҳ, сармоягузорон аз интиқоли маблағи боқимонда даст кашиданд. дастрасӣ ба таҳсил ва дур будани мактабҳо дар деҳаҳои тоҷикистон аз мушкилиҳоест ки пайваста шикояти падару модаронро ба бор меорад. тибқи иттилои расмӣ, ҳоло дар кишвар ки наздики 10 миллион аҳолӣ дорад, 4000 муассисаи таҳсилоти умумӣ мавҷуд аст. ма фикр мекунем яке аз мушкилоти марказии маорифи мо ҳамин чиз аст. ҳоли деҳаҳои дурдасту манотиқи турдаст гапи дигар аст. масалан дахили душанбе ҳам яке аз мавзӯъҳои калон ҳамин аст. дар як синфхона ки масалан ҳадди аксар бояд аз 25 нафар ё аз 20 нафар беш набошад, то 40-45-50 нафар мехонад ки дар ин шумораи бузурги хонандаҳо на дарси хуб гузашта мешавад, на дарс сифат дора ва на дарс муассир мешавад. радиои озодӣ дар чанд гузориши худ дар як соли ахир аз мушкили бемактабӣ дар манотиқи гуногуни тоҷикистон қисса кардааст. ин гузориш аз деҳаи дигарест ки хонандагон то расидан ба мактаб аз пули ларзон мегузаранд ва ё дарёро убур мекунанд. роҳи дури мактаб дар чунин деҳаҳо нигаронии волидонро бештар кардааст. коршиносон ҳам мегӯянд сарфи зиёди вақт то расидан ба мактаб ба сифати таълими хонандагон бетаъсир намемонад. аз нигоҳи он ки мисол аз нигоҳи иқтисод таъсир дорад, аз нигоҳи равоншиносӣ таъсир дорад. вақте ки ба ҷои он 4-5 километре ки ба мактаб расӣ ва аз мактаб ба хона расӣ, шояд ки шогирдон талабаҳо бисёр корҳои дигар мекунанд. худи дар хона гирем ё ки дар таҳсилот бошад ва ягон китобхонӣ машғул бошад. масъулони вазорати маориф ва илм камбуди мактабҳоро ба афзоиши аҳолӣ ва бунёди маҳаллаҳои нав рабт медиҳанд. онҳо мегӯянд ҳамасола мактабҳои нав ҳам бунёд шуда истодааст. соли 2020 дар қаламрави ҷумҳурӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 154 бинои муассисаи таълимӣ ва бинои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ сохта шуд, ки барои 29650 ҷойи нишаст дар як баст барои хонандагон шароити мусоид фароҳам оварда шуд. дар қаламрави ҷумҳурӣ дар соли равон зиёда аз 150 бинои муассисаи таълимӣ барои зиёда аз 36000 ҷойи нишаст сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода мешавад. дилшод сафарзода таъкид кард ки бо татбиқи барномаҳои рушди соҳаи маориф дар 2 соли оянда бояд дар тоҷикистон барои беш аз 100 000 хонанда мактабҳои нав бунёд шавад. айни замон муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо ки аз ҷониби фонди саудии рушд ва саҳми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маблағгузорӣ мегардад, мавриди амал қарор дорад ва дар дораи лоиҳаи мазкур сохтмони 33 иншооти соҳаи маориф ба нақша гирифта шудааст ва лоиҳаи дуюм ин лоиҳаи муштараки бонки исломии рушд, шарикии глобалӣ дар соҳаи маориф оид ба татбиқи стратегияи миллии рушди маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон
عمل میکند. این لایحه سال 2020 سال گذشته به تصویب رسیده است و در دوره برنامه در دوره لایحه مذکور ساختمان از نوسازی 73 اینستیتوت سوهای معارف به نقشه گرفته شده. کارشناسان بر اینند که چنین برنامه‌ها نمی‌توانند مشکل دسترسی به مکتب‌را پوره حل کنند، زیرا تا هنوز میان وزارت معارف و حکومت‌های محلی برای حل مشکل کمبود مکتب‌ها هماهنگی فراگیر وجود ندارد. در واقع تاجیکستان اقتصاد ضعیف داره و از لحاظ اقتصادی مثلا تامین کردن اینقدر شماره زیاد یا حالی که روز به روز زیاد میشه با مکتب واقعا مشکل است. و اگر مثلا به زبان دیگر بگیم امکان نداره مثلا این موضوع را به تنهایی حل کردن، ولی فکر میکنم که باید یک سیاست هماهنگی شده وجود داشته باشد که بتواند حداقل این موضوع را سبکتر کند. در سال 2021 از حساب بودجه کشور به ساحه معارف بیش از 5.5 میلیارد سومانی جدا شده است که نسبت به یک سال قبل حدود 0.5 میلیارد بیشتر است. آگاهان امور وجود فساد در بخش معارف و ساختمان را از عامل‌های دیگر می‌حسابند که باعث حل نشدن مشکل‌ها در بنیاد مکتب‌ها می‌گردد. در همین حال آژانسی مبارزه با کروپسیا از پیشنهاد اطلاعات درباره مبلغ‌های از خود شده هنگام ساختمان مکتب‌ها خودداری کرد. هماهنگی ناکفایه میان مقامات، کمبود سرمایه‌گذاری، فساد و وجود نداشتن برنامه‌های مشخص را کارشناسان از عامل‌های می‌دانند که با گذشت نزدیک به 3 دهه از صاحب استقلالی تاجیکستان نمی‌گذارند مشکلات چون دسترسی نورسان به مکتب حل شود.